Ассалому алайкум апои азизи меҳрубон, ховарони азиз. Аллакай шумо дидес инҷа мо чойи саҳар тайёр кардем. Тухм бирён кардам боз бо пиёз. Кунун инҷа боша мо фарш харидем. Фаршҳоро хостам дар пакетҳо бигирем. 4 кило фарш гирифтем. Фаршҳоро дар пакетҳо мегирем, дар морозилник мебонем. Кайки ки дар кор шид, мегирем дар котлет, тифтел, самбуса, манту, ҳама чизе ки дар кор шид мегирем, истифода мебарем. Қаймаёро дар пакет гирифтесам. Дар ҷо мебонамшон. Тамошо кунед подписчикои азиз. Бисёриҳо мепурсанд ки шумо як ҷоен. Асли ватани ман Кулобие. Мо аз шаҳри Кулобем. Ман Кулобиам. Аллакай мо дар шаҳри Иркутск зиндагӣ дорем. Ман камтар хостам ото кунам пӯшокҳои кӯдакора, шуштамшон. Ин пӯшоки сафед 2 рӯз мепӯшад, чирк мешавад. Кӯдаки меъда яхчада ҳар ҷо мешакад. Ман хостам ки ото кардан мани камеро кунам камтар. Иншоалло умедворам ки апои азиз, ховарони азиз дастгирӣ мекунем. Видеои маро то охира тамошо мекунед. аз ҳар як шумо хоҳиш дорам дароен тамошо кунед, плейлистҳода видеои маро бинед. иншоалло умедворам ки дастгирӣ мекунед. акнун ҷама пӯшокҳоро отукам будкам. насиб боша ёро ҷобаҷо мекунам дар ҷошон. наздикиёрам отук кардам. наздикиё кушод мешаванд, отук мекунем, тангак хушрӯ мешаванд. акнун мо ба кухонӣ гузаштем. дар кухонӣ мо дидесем аллакай ки пиёзай фаҳмидем ё манту ё самбуса. мо хостем имрӯз обеда чӣ кунем, манту кунем. хай мантуро ҳар яки мо шумо медонем чӣ дорад ранаш. пиёз дорад. ман зираро камтар чикидам. дохтам мирчай, фарш, намак, камтар рӯғанда, зуволашда ов гирифтем. як тухм дорад, камтар рӯған дорад, намак дорад. дарини зуволаш насиб боша ҳозир арала мекунем. фарша бо давомша хай тамошо кунед. апои азиз, ховарони азиз. ҳозир мо инҷа фарша арара мекунем. акай ман фарша арара кардам. дар ҷо мебонем. зуволаро тинук мекунем. ман камтар аги зуволаро тинук карданаш нишон медам, тамом. мо дар замин мекунем. сурфада ҷоштахтара чизакша надорем. чӯвакша дорем, такша надорем. аллакай мо инҷа зуволаро баридем. фарша дохтем дар зувола, мепечонем. мантуи мо ката-ката пур нестанд, майдак майдак. ҳам якча бигирӣ бихӯрӣ. майда майдакем печондесемшон. насиб боша хай баъд мепазем. ҳар кас ҳар хел мепечона. ман ҳар хел охоҳӣ. чанд намуд мантуай. боз ма якта 2 намуд кардем. ма амрои зани эварам манту кардесем. ва бисёриҳо мепурсанд ки шумо чанд фарзанд доред.
Аллакай чӣ гуфтам, овозамон соз наёмад. Ман шукронаи Худо соҳиби 2 писарчаям. Фирдавс ва Давлат. Кӯдаки майдаак мебинен, бачаям мезан евармай. Еварам бигем. Хеле одамо ҳар хел мега евара намедонам. Майдаак ба писари ман несте. Бачаи майдаак. Бачаи ман датан калонакан. Аллакай мо мантура печондем. Да листо гирифтем, листои мо майдаак пиран. Биян майдай. Хай мешавад ду қасоқ мекунем. Ирасша мегирем бо мебонем я зола дигара. Ями я зола мебара. Аллакай мантуи мо тайёр шид. Марҳамат. Ба ман тохирӣ. Инҷа мо уҷа обед мекунем. бо иштиётон ҳазор раҳмати калон апои азиз, хоҳарони азиз ки то охира бо мо будем. Иҷа мо камтар харид кардем. Хостам камтар шомтон. Магазинҳоро накам видео ами харидахча. Мева пева гирифтем ба хонара. Мевора хлеб ба сир ба маза. дар инҷа видеои ма ба охир мераса. Умедворам ки апои меҳрубон хоҳарони азиз дастгирӣ мекунед. ҳазор раҳмати калон бо як бори дигар. Исима ма барои чира гирифтам. ноутбук кабел